Салом алейкум бародаро, ин як казам хонаҳои Лондон дар ҳамин шаҳри чем дака дар Мардин да ин хона чакой Мардин. Ин ҳам маш автобусда қатъи бачаҳо ай магазин омадастем. Ҳама ҳамҷада. Ин хона. Инако хоно буд чӣ? Ина бародаро ай магазин харид кардем, хона рафтастем. Ина ҷа фермои ҳастай барои говбоно. Ина фирма яке аз ин фирмаҳои агречар меовардаги бародаро ина. Уже ҳамҷа медонем хона. Иска калата да калат. Ина ферма худаш бисёри бародароли ҳамҷа меоранд. Ина фреш продукт. Ина ҳамҷа. Инҷа пост мегзарем. Ахи бародаро ай магазин омадем харид кардем барои худмон. Худа неши мерим. Ҳаматон бахт дора. Дарун омадем уже ҷои хуб. Шоло бахшид бам хе видео када парфтан бигнем ки ҷош чхела ина ҷоям пикхаус меган бародаро ки кор кадесанд айн ҳол медонанд. Ина вагоное ки хоб мекунам бародаро. Иншалло агар я интернети соз бинем видеоро ҳам маша мепартон видео гирифтаистем. Ина хеле вагоно бародаро. Хеле вагоно.